ассалому алайкум акай бобоҷон. Акай бобоҷон, ҳам як проблема доштем бародар. хоб мо як ҷана гум кардем. ай дар ҳами дедовский район кор мекард истрада. рӯзи 25 март гуфт ки ман Санкт Петербург кор кунӣ мерам. рафт Санкт Петербург то рӯзи 29 телефонош кор мекард, занг мезад, гап мезадем. ай рӯзи 29 телефонда дига связда наромад. ай рӯзи 29 числи март, ай рӯзи 29 март связда наромад. ака то рӯзи якама гудок рафтакша ҷавоб надод. то рӯзи якама ба чанд телефоно занг задем, ҷавоб надод. ному фамилияш Ҳомидов Беҳрӯз Сайнурдинович, истиқоматкунандаи райони Абдураҳмони Ҷомӣ, колхози Москва. бародаро, кадоме ки мисол ҳамин инсоно дидай ё чӣ кардай, ба ҳамин номро муроҷиат кунед. илтимос 8 977 818 35 29. ҳазор раҳмат ака. салом дӯстони азиз, фақат меге ки дар канали те гапҳои нохуш аст. ҳарчи аст ба хотири худо аст. дар ин бегоҳи ид хоҳиш мекунам ан видеоро паҳн кунӣ ки ин Беҳрӯзҷон рӯзи 29 март ки буромада аст тарафи Санкт Петербург. хулоса аз ин ки бояд ҳамин бародар бармегашт. мутаассифона аз алоқа берун шудаги дига барнагашта. Беҳрӯзҷон, агар видеоро дидӣ, ман суратота мемонам, аялав ба аҳли байта занг бизан, хоҳиш мекунам. барои шумо бисёр маҳал хафа мешавем бачаҳоёш ки уҷа як муқом бурмадай пакета метиянд. бародаро эҳтиёт бошед. пакета метиянд, мега ки бара амуҷа бараш ҳеҷ кор мени ҳамин 30-40 кор мена бараш ҳамин да як ҳафта 3-4 пакет барӣ мебарем тай дарахт мемонӣ мерай дарни вай набинӣ ё ки дари вай нигаҳ накунӣ ба хотири хуб якатенҷи мере мепартои мерай тира ҳеҷ ка проверка накуна. хулоса ҳамин хел фанд фиреб карда баъд бачаҳора хайди 3 бор мебара 5000 10000 ё ки 20000 мегиранд дар як барои як рӯз партофтани пакет. баъди дафара дар даст мехӯранд, бисёраш паси панҷара мерава. хулоса аз ин ки намедонӣ бародарак дар куҷо аст. бисёр бачаҳои 20-18 сола 20 сола ҳам хеле дар фиреб меғалтанд, хусусан шахсое ки дар ҳамин доворник дар гирдои домо кор мекунанд. Беҳрӯзҷона мо гум кардагем, кофтаестем рақамҳои амакшан падаршан. хулоса ки модараш ташвиши сахта. илтимос видеоро паҳн кунед ба хотири Аллоҳ. манам ба худо хеле зур меям монтаж кардану бурдану. Аллоҳ шоҳид, ба хотири Аллоҳ мемонам, ман ягон сумаё нагирифтам, намегирам. монтаж мени бо удалид ки хулоса ҳамин хел паҳн кунед видеоро. видео дуроз нест. фисабилиллоҳ ба хотири худо дар ин бегоҳи ид то ки ҳам бародармо ҳам додармо ёф шаванд. худо нигаҳдор. бачаҳо эҳтиёт кунед. худона хоҳиш мекунам фикри падару модара кунед. барои як луқма нон омадем. фикри ватани азиза кунед ва ҳамон модарое ки оби чашмшон дар параи рӯшон дар ҳаққи фарзанддор шед, бад мефаҳмед. худованд ҳамаи моро ба роҳи рост ҳидоят кунад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.